салом алайкум дӯстдорони Englishkada. Умедворем ки ҳар куҷое бошед тансияту бардам ва доимо хушҳол бошед. Бо шумо ҳастам Ҳабибулло Қудратов. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ҳатман дар канал обуна шавед ва видеоҳои моро низ дастгирӣ намуда ба дигарон тавсия диҳед. хуб, дарси худро идома медиҳем. дар имрӯза видео боқимонда қоидаҳои хониши ҳарфи иро давом дода ва қоидаҳои хониши ҳарфи айро шурӯъ мекунем. хуб, биёед рафтем. қоидаи якум. агар ҳарфи и пеш аз таркиби ҳарфҳои a, a омада бошад ва пас аз ҳамсадои a дигар ҳарфе вуҷуд надошта бошад, ҳарфҳои и, a, a-ро ия талаффуз мекунем. масалан, ия, ия, гӯш, ия. калимаи дигар, ния, ния, наздик, ния. клия, клия. маънои якум пок, соф ва маънои дуюмаш тоза. клия. ҳия, ҳия, шунидан. ҳия. хуб, мегузарем ба қоидаи дуюм. агар ду садоноки и пеш аз ҳамсадои а омада бошанд, якҷоя бо он ия хонда мешаванд. мисол, бия, бия. оби ҷав, бия. чия, чия. шодӣ, дилхушӣ, чия. дия, дия. оҳу, дия. мегузарем ба қоидаи сеюм. қоидаи сеюми мо шурӯъ мешавад аз ҳарфи ай. ҳарфи ай дар ҳиҷои кушода ай хонда мешавад. яъне агар пас аз ҳарфи ай як ҳамсадо ва як садонок ояд, мо ҳарфи айро ай талаффуз мекунем. мисол, тайм, тайм. вақт, тайм. райз, райз. баланд кардан, боло бардоштан, райз. лайк, лайк. дӯст доштан, лайк. майн, майн. аз они ман, майн. хуб, инҷо истисно ҳаст. агар пас аз ҳарфи ай дар ҳиҷои кушода ҳамсадои ви ояд, садоноки ай на ай балки и хонда мешавад. мисол, гив, гив. додан. лив, лив. зиндагӣ кардан, лив. мегузарем ба қоидаи чорум. агар ҳарфи ай пеш аз таркиби ҳарфҳои gh ё ки ld ё ки nd ояд, ай хонда мешавад. мисол, ҳай, ҳай. баланд, ҳай. сайт, сайт. биноӣ, биниш, сайт. кайнд, кайнд. маънои якум меҳрубон, маънои дуюм намуд, кайнд. блайнд, блайнд. кур, блайнд. вайлд, вайлд. ваҳшӣ, вайлд. майлд, майлд. муътадил, майлд. хоб, дар ин қоида ҳам истисно вуҷуд дорад. баъзе вақтҳо ҳарфи ай пеш аз таркиби ҳарфҳои ld ва nd на ай балки и хонда мешавад. мисол, window, window. тиреза, window. wind, wind.
шамол wind. خب میگذاریم به قاعده پنجم. حرف ای در هجای بسته ای خوانده می شود. یعنی اگر پس از حرف ای یک یا یک چند همصدا پای هم آید، حرف ای تلفظ کرده می شود. مثال lip lip، لب lip، gift gift، تحفه gift، his از آنی او his. خب اینجا استثنا وجود دارد. island جزیره island. خب تماشابینان عزیز، ویدیوی ما اینجا به آخر میرسد. تا ویدیوی آینده، خداحافظ.